мегузарем ба қисми дарси 11 забони англисӣ ва дар ин дарс бошудагар мо низ дорем read the text and choose the right answers from 1 till 8. яъне ки ҳозир бору мо текст дорем ва онро мехонем матнро ва тарҷума мекунем ва ба саволҳояш чӣ ҷавоб мегардонем. Ин аз Маркази Миллии Тестӣ аст. хуб, мегузарем ба қисми текст. A typical Hindu wedding. Туи маъмулии ҳиндуҳо. For many people, their marriage is one of the most important events in their lives. барои бисёр одамон издивоҷи онҳо яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои ҳаёти онҳо мебошад. In India, a priest usually decides the day and the time wedding. дар Ҳиндустон одатан рӯз ва вақти тӯйро коҳин муайян мекунад. He looks at the horoscope of the bride and groom to find the most suitable day and time for the ceremony. ӯ ба гороскопи ё толеъномаи арӯсу домод менигарад то рӯзу соати мувофиқи маросимро пайдо кунад. Before the service, the bride has a bath and her friends paint patterns on her hands and feet with henna, which is an orange dye. пеш аз хизмат арӯс обозӣ мекунад ва дӯстонаш бо ҳино ки ранги афлесунро дорад, онҳо дар дасту пойҳояш нақш мекашанд, яъне ки ба дасту пойҳои арӯс. хуб, the bride has a red saree decorated with gold thread for good luck. арӯс сари сурух дорад ки бо риштаи тиллу оро дода шудааст то бахт омодааш кунад. She has gold jewelry on her wrist and ankles. дар дасту пояш ӯ зебарҳои тиллоӣ дорад. Before the ceremony, the man's family places a small mark of red paste on the girl's forehead. қабл аз маросим хонаводаи мард ба пешонии духтар изи хурди хамираи сурх мегузоранд. When they are at the entrance to the temple, the bride and groom both have veils over their faces. вақте ки онҳо дар даромадгоҳи маъбад ҳозир мешаванд, арӯс домод ҳар ду рӯи худро бо пардаҳо мепӯшанд. хуб, ин текст буд. биёед як бори дигар онро камтарак тезтар мехонем. бояд шумо ба чунин тарз омода бошед ба хондани чунин тарзи текст. For many people, their marriage is one of the most important events in their lives. In India, a priest usually decides the day and the time wedding. He looks at the horoscope of the bride and groom to find the most suitable day and time for the ceremony. Before the service, the bride has a bath and her friends paint patterns on her hands and feet with henna, with an orange dye. The bride has a red saree decorated with gold thread for good luck. She has gold jewelry on her wrist and ankles. Before the ceremony, the man's family places a small mark of red paste on the girl's forehead. When they are at the entrance to the temple, the bride and groom both have veils over their faces. خب الان ما با ҷавобдиҳӣ сар мекунем вақте ки шумо ҳамаи матнро фаҳмида бошед. For many people is the most important event in their life. яъне ки барои бисёр одамон ин як воқеаи муҳимтарини онҳо дар зиндагии онҳо мебошад. яъне ки воқеаи муҳимтарин, биёед акун вариантҳоро бинем чӣ гуфта шудааст. Wedding ин тӯй мешавад ба забони тоҷикӣ. Divorce ин мешавад талоқ, яъне ки divorce мехонем. талоқ мешавад divorce, развод ё enforce. маҷбур кардан ба амале, маҷбур кардан ба амале, enforce. Birth мебахшед. Birth бошад агар таваллуд.
таваллуд ё таваллуд кардан. Таваллуд ё таваллуд кардан бирс. Хуб, таваллуд кардан низ таваллуд шудан низ яке аз воқеаҳои муҳимтарин дар зиндагии инсон мебошад, вале бояд мо фаҳмем ки гап дар ин ҷо нест дар бораи чӣ рафта истодааст, дар бораи тӯй рафта истодааст. Барои ҳамин мо бояд чӣ кор кунем? Якум мо бояд wedding-ро интихоб кунем ва ҷавоб дар ин ҷо мешавад wedding. For many people, wedding is the most important event in their life. Хуб, мегузарем ба дуюм савол. A priest of wedding in India, яъне ки кӯҳин дар тӯи ҳиндӣ, яъне ки чӣ кор мекунад кӯҳин дар тӯи ҳиндуҳо? Ҳаминро пурсида истодааст ҳамин савол. Organizes the ceremony, яъне ки тантанаро чӣ кор мекунад? Ташкил мекунад. Церемонии тантана мешавад. Тантанаро ташкил мекунад. Яъне ки чунин тарҷума мешавад. Тантанаро ташкил мекунад. Decorates the bride's hands. Дастони арӯсро ором медиҳад. На, кӯҳин чунин корро намекунад. Дастони арӯсро ором медиҳад. ором медиҳад. Хуб, ҷавоби бе ба мо турӣ намегирад. Serves the groom. Ба домод хизмат мерасонад. Яъне ки ба домод хизмат мерасонад. На, инро мо интихоб намекунем. Determines the day and time. Рӯз ва вақтро муайян менамояд. Рӯз ва вақтро муайян менамояд. рӯз ва вақтро муайян менамояд. ё ҷавобаш мешавад а ё ди мешавад. Акун бояд мо гирем кадом ҷавоб ба мо тухӯри аст. Determines the day and time. Organize the ceremony. Агар мо боз як бори дига бинем, чӣ гуфта шудааст ки in India a priest usually decides the day and the time wedding. Яъне ки рӯз ва вақти тӯйро чӣ кор мекунад? Интихоб мекунад. Ва дар ин ҷо ҳаст day and time. барои ҳамин мо бояд ҷавоби диро дар саволи ду интихоб кунем. Мегузарем ба саволи се. The bride before the service. яъне ки мешавад дар ин ҷо арӯс пеш аз чӣ? Пеш аз хизмат, яъне ки сервис хизмат мешавад. Арӯс пеш аз хизмат irons the sari, яъне ки сариашро дарзмол мекунад. Iron ин дарзмол кардан аст. Сариашро дарзмол мекунад. Take a shower. обозӣ мекунад. яъне ки дар он ҷо буд ки арӯс пеш аз тантана чӣ кор мекунад? Обозӣ мекунад. хуб, ҳамаи мо ба пеш аз тантана обозӣ мекунем. Хуб, обозӣ мекунад ва ин ҷавобро мо метавонем ки дар ин ҷо интихоб кунем. биёед бинем дигар вариантҳо чӣ тарҷума мешаванд. Paints the forehead. Ну, ин корро низ мекунад. пешонаашро чӣ кор мекунад? Ранг мекунад. вале инро оилаи бояд чӣ кор кунад? Домод кунад. дар матн буд. Пешонаашро ранг мекунад. пешонаашро ранг мекунад. Studies the horoscope. толеномаро чӣ кор мекунад? Меомӯзад. толеномаро меомӯзад. на, инҳо ба мо туурӣ намегиранд. танҳо ҷавоби би ба мо мемонад. яъне ки ҷавоб мешавад дар ин ҷо b takes a shower. The bride takes a shower before the service. чорумашро мебинем. хуб, дар чорум бошад агар Indians believe that gold thread on bride's saree brings, яъне чӣ гуфта шудааст? ҳиндуҳо боварӣ доранд ки риштаи тилло дар сари арӯс чизеро меоварад. Brings чизеро меоварад. дар ин ҷо дидан лозим аст. Weakness ин сустӣ мебошад.
sickness беморӣ мешавад ба забони тоҷикӣ, болезнь ба забони русӣ. Happiness хушбахтӣ, счастье. Так, хушбахтӣ ва hardness сахтӣ. Сахтӣ яъне ки чӣ оварда метавонад? Танҳо хушбахтӣ оварда метавонад. Indians believe that gold street on bride's sari brings happiness. Хуб, дар ин ҷо дигар вариант шуда наметавонад. The groom's family placed red on the bride's forehead. хуб, дар панҷум боштагар оилаи домод ба пешонии арӯс як чизи сурх мегузорад. Ҳам чизи сурх бояд мо аз ин ҷо гирем. Дот ин нуқта ё нуқтача мешавад. Нуқта ё нуқтача. Хина ин хина ё хина мегӯянд. Боз низа хина ҳам мешавад. Хуб, дай ин ранг ва стрит ин мешавад ришта. хуб, яъне ки танҳо чӣ кор мекунад? Ҳамун оилаи домод дар он ҷо буд як нуқтача мегузоранд. Дар ҳамон вақте ки филмҳои ҳамун ҳиндиро дида бошед, нуқтача мегузоранд ку. The groom's family places red dot on the bride's forehead. хуб, яъне ки оилаи домод ба пешонии арӯс нуқтаи сурх мегузорад ва ё нуқтачаи сурх мегузорад. Мегузарем ба саволи 6. The bride and groom have over their faces. Яъне ки арӯсу домод дар рӯи худ чизеро доранд. Дар рӯи худ чизеро доранд. Биёед тарҷума мекунем инҳоро. Threads ин мешавад риштаҳо. Ришта ин мешавад thread, риштаҳо threads. Риштаҳо covers чӣ мешавад? Сарпӯшҳо масалан. Сарпӯшҳо cover ин сарпӯш, covers ин сарпӯшҳо. Сари ин мешавад сари, либоси ҳамун миллии ҳиндуҳо ва jewelry мешавад заргарӣ. Яъне ки тилловорӣ метавонем гуфта заргарӣ, тилловорӣ, заргарӣ ҳардушам як аст. Хуб, анакун бояд мо дар ин ҷо бинем ки чӣ гуфта шудааст. The bride and groom have over their faces. чӣ доштанд онҳо дар сари худ? Агар бинем дар ин ҷо, биёед аз ин ҷо сар мекунем. Before the ceremony, the man's family placed a small mark of red pass on the girl's forehead. Инро мо аллакай гуфтем. When they are at the entrance to the temple, the bride and groom both have veils over their faces. яъне ки агар ҳамун veilро гӯем, ин мешавад як чодарҳо, як сарпӯшҳо. яъне ки дар ин ҷо манамин ба маъное метавонем гуфта ки veil ин як пардаҳо мебошад, ба маънои манамин covers метавонад ки чӣ кор кунад? биёяд. ва дар ин ҷо ҷавоби биро мо интихоб мекунем, яъне ки риштаҳоро онҳо наметавонанд ба рӯяшон кашанд. Сариро аллакай ин танҳо як арӯс мепӯшад, домод не. Дар ин ҷо гуфтааст ки ҳам арӯс, ҳам домод. Барои ҳамин jewelry ин асосан ба занҳо тааллуқ дорад, заргарии бисёр мекунад ва ҷавоби динус тоғрӣ намегирад, сари тоғрӣ намегирад. Сурит риштаҳоро ягон одами ақлаш дар ҷояш дар маросими тӯй намекунад ва танҳо онҳо чӣ кор мекунанд? Бо сарпӯшҳо кор мекунанд. Яке ҳам арӯс ва ҳам домод чӣ доранд? Сарпӯшҳои тӯёна. ин сарпӯшҳои тӯёна аст. ин сарпӯшҳои оддӣ нестанд. онҳо сарпӯшҳои бисёрам хушрӯйи тӯёна. хуб, меравем ба саволи 7. The bride put jewelry on. яъне ки арӯс ҷавоҳиротро ба бар мекунад. Put on ба бар мекунад. хуб, massive ин мешавад бузург ба забони тоҷикӣ. Бузург, оммавӣ низ мегӯянд. Оммавӣ. Impressive таъссуротбахш. Бале, таъссуротбахш буда. Таъссуротбахш. Inclusive фаругиранда. ба забони тоҷикӣ фаругиранда.
expensive қиматбаҳо низ метавонем гуфта қиматбаҳо. хуб яъне ки анакун бояд мо як дуюнро интихоб кунем, яъне ки арӯз чиро дар бар кард? массив бузургро, ягон хел чизи бузургро дар бар накардааст. яъне ки jewelry дар ин ҷо низ ҳаст, бояд мо дар назар гирем, яъне ки заргариро дар бар кард. арӯз заргариро дар бар кард. Чӣ гуна заргариро дар бар кард? Мо бояд ёбем. Заргарии бузургро дар бар накардааст. Таъссуротбахш, хай, ҳамаи заргариҳо таъссуротбахшанд. Агар аз тарафи дигар фикр кунем, хай, бале, ин метавонад тӯре биёд. Ози боз мебинем дигар вариантҳоро. Инклюзив, фарогиранда низ фарогиранда аст. На танҳо заргарии арӯз, балки сари, ҳамун сарпӯшҳояшон низ фарогиранданд, таъссуротбахшанд. Ва дар варианти девуштагар expensive омадааст, яъне ки қиматбаҳо. Дар ин ҷо танҳо заргариҳо метавонанд аз ҳама чиз, ҳам аз сарпӯшҳо, ҳам аз сари, ҳам аз дигари либосҳои арӯсу домод чӣ бошанд? Қимат бошанд. Ана ҳамин jewelry, яъне ки заргарӣ. Барои он хубаш ки аз ҳама мувофиқтарин ҳамин қиматбаҳо, яъне ки expensive мебошад. Мегузарем ба саволи 8. The story is about Hindu. Нақл дар бораи як чизи ҳиндуӣ аст ва бояд мо ёбем ки гап дар бораи кадом кори ҳиндуӣ ҳамин меравад. Different priests. Коҳинони гуногун дар ин ҷо. Коҳинони гуногун. Wedding criticism, яъне ки танқиди тӯй. Танқиди тӯй тарҷума мегардад ин. Ва typical temples, маъбадҳои маъмулӣ. Маъбадҳои маъмулӣ тарҷума, яъне ки маъбад мешавад temples. Маъбадҳои маъмулӣ. Marriage ceremony, маросими никоҳ. Маросими никоҳ. яъне ки аллакай худатон медонед ки ин ҷавоби Д мешавад. Яъне ки the story is about Hindu marriage ceremony. яъне ки нақл дар бораи маросими чӣ? Никоҳ. Дар ҳамин ҷо мо дарсро тамом мекунем. До дарси дигар.